дар дораи истиқбол аз 35-солагии истиқлолати давлатӣ ва 33-умин солгарди таъсисёбии қушунҳои дохилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисми ҳарбии 3502 раисати қушунҳои дохилӣ барои бори аввал маросими супоридани кӯлоҳи арғувонӣ доир гардид. кӯлоҳи арғувонӣ яке аз рамзҳои баландтарини ифтихор, ҷасорат ва мардонагӣ ва маҳорати баланд ба шумор меравад. онро одатан ба хизматчиёне медиҳанд, ки сатҳи олитарини омодагии ҷисмонӣ, равонӣ ва ахлоқиро собит менамоянд. таври масъулин мегӯянд, ин чорабинӣ рӯйдоди муҳим ва таърихӣ ба ҳисоб рафта нишонаи равшани рушди касбият, болоравии сатҳи омодагии ҷисмонӣ, равонӣ ва маънавии хизматчиёни ҳарбӣ ва тарбияи кадрҳои воқеан сазовору шуҷоъ ба ҳисоб меравад. мо аввало аз сарфармондаи олии қувваи мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат миннатдор ҳастем, чунки ба мо ин хел шароитҳои беҳтаринро карданд, ки тамоми шароит дар қисмҳои ҳарбии қушунҳои дохила ҳаст. сар кардагӣ аз суғд то бадахшон, ҳамаи қисмҳои ҳарбии мода тамоми шароитҳо ҳаст. ҳаёти солим бе варзиш намешавад. варзишро дар якум монем. ҳама намуди варзиш дар қушун ҳаст. фақат ҳамин барои супоридани кӯлоҳи арғувонӣ набуд. мо якум бор дар Тоҷикистон гузаронидем ва дар соле мехоҳем 2 маротиба гузаронем. 350 нафар аз хизматчиёни қисмҳои таъиноти махсуси вазорати корҳои дохилӣ имрӯз дар чорабинӣ ширкат намуда барои гирифтани кӯлоҳи арғувонӣ талош меварзанд. масири роҳи иштирокчиён, ки онро бояд тай менамуданд, 7 километрро ташкил медод, ки дар он монеаҳои сахту душвор гузошта шуда буд, ки аз иштирокчиён шуҷоат, садоқат ва касбияти баландро тақозо мекард. ҳар даста гурӯҳ шуда ба рақобат оғоз мекарданд. дар давоми 7 километре ки сарбозо ки афсаро мегзаранд, и бениҳоят вазнинира дар организми худшон эҳсос мекунанд. баъди ҳама ёра гузаштан қариб таи 100 та монеа, ҳам монеаҳои сунъӣ ва ҳам монеаҳои табиӣ, чӣ хеле ки мо мебинем, вале дар қисмати кӯҳистон чишидан ҷараён дорад. баъди ҳама амра гузаштан и пуртоқатӣ, чақонӣ, чолокӣ ифода мекунад, ки баъди ҳамаи ҳамо омада дар дуруни ринг медроянд ва 2 дақиқаи дигар рақобат мекунанд. муҳим он аст, ки баъди 2 дақиқа бояд ки ай дуруни ринг ба пои худаш буброяд. чун масъулин мегӯянд, ҳадафи асосии чорабинии мазкур ҷудо намудани беҳтарин хизматчиён, баланд бардоштани рӯҳияи ватандӯстӣ, ташвиқи омодагии ҷисмонӣ ва тарбияи кадрҳои касбиву пурмаҳорат дониста мешавад. این چرابینی‌ها برای ما سربازان افسران خیلی منفعت کلان دارد. ما در این نمود مسابقه‌ها اشتراک می‌کنیم، آب و تاب می‌بینیم و روحاً و جسماً فوق‌العاده می‌شویم. در آغاز مسابقه قسم حربی 35 نولده گروه ما 17 نفر بود.
ва то ба охири мусобиқара 9 нафар гузашт ба марра расидем. дар ин мусобиқа монеаҳо барои мо хеле душвор буд. мо ҳамаи инҳоро пас сар намудем, аз он мушкилиҳо гузаштем ва ба мо инҳо мушкилӣ нест ва аид дар мушкилиҳои яқинтарашро мегузарем. тавре болотар ишора шуд барои назорати ҷараёни чорабинии мазкур ду мутахассис аз кишвари Беларусия даъват гардида буданд, ки дар раванди иҷрои шартҳо каму костагӣ ва тарзи дурусти пешбурди машқҳоро зери назорати худ доштанд. Да, являюсь заместителем командира бригады специального назначения войсковой части 3214 по идеологической работе, подполковник Наривончик Евгений Викторович. Представляем здесь с Тимуром внутренние войска Республики Беларусь. Парней оцениваем очень высоко, пообщались с парнями до самих испытаний, пообщались, прошлись по маршруту самой сдачи, посмотрели, как все будет организовано, стрельба, полоса препятствий, марш-бросок. В этих погодных условиях, очень, я понимаю, что будет очень тяжело, так как у нас рельеф равнинный, у нас марш-бросок такой же по километражу, но так как у нас рельеф и воздух, температура воздуха у нас не такая большая. Мы сдаем весной и сдаем осенью. А сейчас жара, парням будет тяжело, надо будет потерпеть. А то, что еще это горная местность, это тоже много сил потратить, поэтому нужно будет потерпеть, постараться, но я думаю, что все должно получиться. марҳилаи шашми мо ҳамин ҷои тирпаронӣ мебошад, ки дар ҳамин машқҳои тирпаронӣ дар ҳамин ҷа одамое ки ба ҳиҷара меоянд, ки ҳамаи ҳамин 5 марҳилаи дигарро мегзаранд, ҳамун ҷанговар муайян мешавад, ки ба кӯлои арғонӣ сазовор мегардад ё не. Дар ҳамин ҷа тирпаронӣ мекунанд, аз рӯи холҳое ки дар ҳамин ҷа ба даст меоранд, аз рӯи ҳамун холҳо касе ки хол мегирад ҳамин ҷа тирпаронӣ тири ӯ ба нишон мерасад, соҳиби кӯлои арғонӣ ва шаҳодатнома, инчунин нишони сарисинагӣ, мукофотҳои пулӣ аз номи вазири корҳои дохилӣ, фармондаи қушунои дохилӣ сазовор гардонда мешаванд. бисёр хуб. масофа чӣ қадар аст ва чанд тире онҳо ба ҳадаф расад, ки ҳисоб карда мешавад? масофа 100 метр аст, 100 метрро дар бар мегирад, зиёда аз 1 тир. тавре мебинед сарбозону афсарони иштирокдошта ва гурӯҳҳои таъиноти махсус аз монеаҳои душвору сангин ва санҷишҳои ҷиддӣ мегузаранд, ки ин раванд ба устувории онҳо мусоидати фаъол мекунад.
مسابقه که شرط ها دارن آن را پس سر نمودیم و آنها برای ما خیلی آسان نبود، لیکن بسیار عذاب هم کشیدیم، مشقت هم کشیدیم. باوری از اون بود که مقصد پیش از شورابیمون یک بار دو بار گذشته بودیم، بعد واسه مهارت ملکه خودم که همین را باوری داشتم که میگذرم و با سری بلند همش پس سگا گذاشتیم. وظیفه هر یک شهروند جمهوری ترکستان در آن است که مقصد برای وظیفه و حمایت وطن خودمون آماده باشیم. ما کوشش زحمت خود زیادتر کنیم که حالت آماده باشی جنگیان در سطح بلند قرار گیرد. بعد از گذشتن از میان آب و آتش برآمدن به بلندی و تعیین نمودن راه‌های پرپیچ و تاب، باز در مرحله پیش از نهایی اشتراکچیان را محاربه تنبتن انتظار است که باید اینجا تاباوری خود را نشان دهند و به زمین نیفتند. Заместитель командира войсковой части 3214 спецназа внутренних войск Республики Беларусь, подполковник Килищев Тимур Нурмахмадович. За что хотелось бы отметить, это за крайне короткие сроки была подготовлена учебно-материальная база для проведения испытаний на право ношения краб-побережья. Матбаза довольно-таки на высоком уровне. Что хотелось бы также отметить, это высокий уровень рукопашного боя, который представляется здесь на квалификационных испытаниях. За счет того, что в Республике Таджикистан базовыми являются, соответственно, самбо боевое, базами вольная борьба. Парни уже с детства закалены, подготовлены. Сотрудники очень высокий уровень рукопашного боя. Что касается мероприятий остального плана и вообще за то время, которое мы находимся в Республике Таджикистан, хотелось бы отметить, что внутренние войска развиваются очень стремительно, не стоят на месте, используется опыт современных вооруженных конфликтов, специальных военных операций, боевых столкновений во всем мире. И это, соответственно, дает толчок идти вперед.
нуқтаи ниҳоии тирандозӣ дар масофаи 100 метр ба ҳисоб мерафт. дар мавриди маҳорати бачаҳо чунин гуфтаниам ки аз 5 дона тир ба нафароне буданд ки 5 дона тирро ба нишон расонданд. Нафароне ҳастанд ки баъди ин қадар монеаҳои ки вазнин гузаштан омадан 5 дона тир 3 дона, нафароне буданд ки 2 дона, нафароне буданд ки умуман нарасонданд. дар ҳолате ки бе монеа гузаштан бачаҳои мо маҳорати хуб доранд. тирпарониашон дар ҳар моҳ ҳар охири моҳ як маротиба тирпаронӣ мегузаронанд. ҳайати шахсӣ қисму воҳидҳои қушунҳои дохила баъди ин қадар монеаҳои вазнин мушкил мешавад. баъди ин қаб бефарагию чи 5 донаи тирам бисёрш ҳастае ки маҳорати баланд дора 5 донаи тирам расондан. ками кам 2 дона тир расондан. дар фарҷоми чорабинии мазкур вазири корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон раҳимзода рамазон ширкат намуда ҳамагонро ба ҷашни 33-умин солгарди таъсисёбии қушунҳои дохилӣ муборакбод гуфтанд. ҳамзамон аз фазои сулҳу субот ва имкониятҳои ҳарбию техникии вазорати корҳои дохилӣ ёдовар шуда хизматчиёни низомиро ба ҳимояи марзубуми аҷдодӣ раҳнаму сохтанд. сипас ба 60 нафар хизматчиёни ҳарбӣ 52 нафар сарбозоне ки саҳми худро дар ҳифзу амнияти ватан гузоштанд мукофотҳои соҳавӣ тақдим гардид. ҳамзамон ба як қатор волидайне ки фарзандонашон дар роҳи хизмат ба ватан ҷони худро фидо карданд мукофотҳои гуногун тақдим карда шуд. ҳамин тариқ дар ҷараёни маросими пӯшидашавии чорабинии кӯлоҳи арғувонӣ аз ҷониби фармондаи раёсати қушунҳои дохилӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон Равҳзода Суҳроб ба 27 нафар иштирокчиёни ин чорабинӣ ки бо муваффақият аз санҷиш гузаштанд шаҳодатнома ва кӯлоҳи арғувонӣ тақдим карда шуд. барои ман хело шарафи бузург аст ки имрӯз ман соҳиби кӯлои арғувонӣ шудам ва ватан ва президенти худ содиқона хизмат мекунам. хизмат ба халқи ватан ин шараф аст. ман ифтихор мекунам ки дар самти худ як зинар болотар рафтам ва кӯшиш мекунам ки боз ҳам аз ин ҳам болотар равам. хеле ифтихор мекунам ки дар мусобиқаи кӯлои арғувонӣ ҳамаи монеаҳоро пас сар намуда ва муваффақ намуда барои кӯлои арғувонӣ гирифтем. инчунин барои ҳамин мусобиқа мо
чанд қадар вақт шуд ки тайёрӣ дида истодаем. хушбахтона соҳиб сарфарози кӯлои арвонӣ гаштаем. ман мефахрам ки ҳамчун як фарзанди тоҷик дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон хизмат мекунам. ҳамеша барои ҳимояи ватан ҷонро фидо мекунам. ин маросими таърихӣ бори дигар собит сохт ки қушунҳои дохилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар роҳи таҳкими амният, тарбияи кадрҳои шуҷоъ ва ҳифзи оромиву суботи кишвар бо қадамҳои устувор пеш меравад ва чорабинии мазкур ки бори аввал роҳандозӣ гардид дар касбияти хизматчиёни ҳарбӣ нақши муассир мегузорад.